ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд мошинҳои нав раво карда ки мо қабул кардем. мошинҳо аз территорияи Тоҷикистон ва аз территорияи Москва, Россия ҳам ҳастанд. агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшӣ аз территорияи Россия, аз территорияи Тоҷикистон аз куҷое ки набошад, маромад сурат ва маълумот чоро кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. фарқ надорад шумо мошин дорен, хона дорен, замин дорен, квартира дорен, чизе ки набошад мо реклама мекунем. дар имрӯза навор ҳастанд мошинҳо аз территорияи Москва, аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Тисор, Душанбе, Қурған, Обшин, аз тарафҳои Хуҷанд ҳам ҳастанд мошинҳои арзон. ҳар гуна мошинҳои Toyota Corolla, сечкаҳои объёмни ва Hyundai Starex ва Opel Sedan, ВАЗ 2106 дигар намуд мошинҳо. барои видеонавори мо то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 169 сомонӣ. наворро сар мекунем, маромад рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза ҳастад дӯстон, Kia Rio ҳастад ки нав соли бароишаш 2021 солае ки мошина мега нав ай салон гирифтем якум одамай. Kia Rio 2021 солае ки мошин навай. хоб сӯдишориш бензини холӣ, абиё мотор 1.6 литри простой, коробка автомат, ҳолати мошин мегад напанав беҳтарин. дӯстони азиз, мошин бе тарифаи ҳама чӣ дорад. мошин якдаст гаштага, якум владелец, яъне айсалон хушон гирифтага ҳастад. хай мошино хушон ҳама чӣ доранд. кондиционер, электропакет, кожни салон, мултирур, ҳама чӣ опшин фули фула, яъне ки 2021 сол ҳама чӣ доранд, яъне ки шарте ки мо таъриф кунем. балоноша пачка зимни ва ледни, салон тоза, ягом сарапина надорад. ҳолати мошин напанав айсалон гирифтага ҳастанд, яъне ки алиш мекунанд ба квартирае ки дар территорияи Душанбе бошад. ҳамин мошине ки дар Москва, не мошин дар Москва айни ҳол ба квартирае ки дар Душанбе дар Тоҷикистон бошад алиш мекуна мега соҳибшон. агар ягон мошинам боша хай дар Тоҷикистон, яъне ки варианти худтона пешниҳод кунед. мошин фақат алиш мешавад ба квартирае ки ба мошино ки дар Тоҷикистон бошад. агар яки кадоме ки сумкати мегирад мега соҳибшон, нархаш 1,350,000 рубл ҳастад ки бо конкретна арзон мешавад. барое ки мошин пачка 1,350,000 рубл бо арзонам мешавад. асосӣ фақат мегад алиш ба квартирае ки дар Душанбе Тоҷикистон бошад, ҳамин мошина алиш мекунад. агар ягон мошинам дар Тоҷикистон бошад, хай вариантҳои худтона пешниҳод кунед, мумкин ки қабул кунанд. асосӣ ба квартира. ин ҳамин рақамҳошон ҳастанд, номерои Россия пастияни кор мекунад ва дар ин рақамҳошонам WhatsApp пайваст дорам. дӯстони азиз, агар шумо квартира дошта бошед аз Душанбе, дар мошини нами Россия будагӣ алиш мешавад, маромад занг занед. ди мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Hyundai Starex ҳастад ки мошинаи мусофиркаш соли бароишаш 2000 солае ки сифириш дизелай, моторшам дизелай. моторш мега нави вагония мега соҳибшон, коробкаш механикае, ҳолати мошин мега беҳтарин нахаду. 4 балон мегад 80%, ҳуҷҷатҳои мошин мега уже як 3 рӯз пеш мегад уже бучидагӣ. хадавои нав кардагӣ, салон тоза, электропакет раднои пластика, 4 диска, опшн дигар мошина маҷур 100%. фақат як ҳуҷҷати навш мекунед, дигар тамом. балонш мегад ҳолати кори ҳастад, салон краскамаша соза. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ нархша 25 та меган, бо ягон сум арзон мешавад. ин ҳамҷа рақамҳои Тисел ҳастанд ки Тисел пастияни кор мекунад ва дар рақамҳошонам WhatsApp пайваст доранд. илтимос мегад фақат одамони харидор мега занг занад, чунки одамони коргаранд, яъне ки вақти худшона вақти морам нагира мега. одамоне ки наличи мегирад, хай ягон сум муомила мекунем, не ки бисёри бад не. мотор дизел, моторш вагони нав, ҳамаш 100%. маромад занг занед, бештари маълумотша аз соҳиби Hyundai Starex гирен. дӯстони азиз, шумо агар чунин мошинҳои боркаш, мошинои мусофиркаш, хона, замин, квартира, мошинои майда, чӣ намуд техникае бошад, сурат маълумот чороя кунед, мо видеои оянда фурӯшда мегузорем. се мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Opel Corsa ҳастад ки ҳамин хеле ном дорад. соли бароишаш 2008 солае ки сифириш бензини холиае. абиё мотораш бениҳоят экономни простой, 1.4 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. Opel Corsa ки ҳама чӣ доранд, беҳтарин ҳолат дай, солшам нав ҳастад, мошиное ки тоза. хоб коробка механика, ҳолати мошин беҳтарин, мошин мегад хоб ҳолаташ ягом расход надорад, яъне ки мошин мега сеюм одам да гаштесае, ҳуҷҷат дорад, балон мега зимни ҳам ледни ҳам ҳардуша дорад.
хадавоям кадаги нав кондиционер подогрев сидени хоб мултирул общем ҳамачи дорад. пробегаш мегӯяд 139 000 пробег дорад ки ҳолаташ беҳтарин. баллонаш ҳам зимния ҳам ледни. мошин дӯстони азиз дар территорияи Москва яъне ки Подольскда қарор дорад. Россия Москва город Подольский яъне ки Подольский ҳами хел город ҳай кадоме ки медонад шаҳр нест ки мо мисол бофаҳмонем. хоб нарх 400 000 рубл мегӯянд бо кадоме ки мехарад арзонтара мешавад. алиша мешавад ки метавонед ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед. Нави рақамошон номерои расмӣ ҳастанд ки позитсияни кор мекунанд ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. мошин ҳуҷҷат ҳамачи дорад. кондиционер электропакет мултирус сидени ҳамачи общим ҳастад. мошине ки экономи барои кадоме ки дар Москва бошад. агар ин мошина хара барои бародарони тоҷикумон хеле мошини экономӣ ва кам масраф. нархша чӣ хеле гуфтум боз такрор мекунам узри зуд ки 400 000 рубл ҳастад ки бо ҳамира арзонтар мекунанд. марҳамат дар WhatsApp шумо нависед дар рақамошо занг занед арзон када гиред. чора мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон. Opel Astra F ҳастад ки дар кузофи седан соли 6 1990 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр коробка механика саистани мошин мега нахадвай. мошин 4 балони пачка аккумулятори пачка салон тоза магнитофон мошин мега соза не ки хай камтар косметический кор дорад не ки лакош сухтага аст. мошина хая краска кунем бо хуб мешавад. агар нахоҳед ҳамин хелам ҳай када мегардем барои ки лакои болои капот ва яхе ҷош мисол безештага. опшин дӯстон азиз мошине ки нархш бениҳоят арзон не ки камтар мелечовка расход дорад. барои ҳамин пешаи харидан бо маълумотша гирем ва нархш не ки гуфтамонам ки арзон аст. нархи мошина 13 000 сомонӣ гуфташа ки бо конкрет одамони харидода арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар Қурғонтепа яъне дар Кривойда. ҳамин наздикии бозор ва наздикии сомонӣ дар мошин ки яъне Кривойда шаҳри бохтар. хоб ин ҳамин рақамошон ҳастанд. мегафон кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим аст марҳамат дигар маълумотҳои бештарша аз соҳибашон гиред. дарихи нархҳо яъне ки Opel стан ёфтан вобше хел настан хай бародар дар сум дар кор мошинша фурӯш намудиян. занг занед бештар маълумотша гиред не ки мошин хай камтар общим расход дорад яъне нархаш бениҳоят арзон. марҳамат бештар маълумотҳои пурра аз соҳибашон. лайкҳоро гузоред дарек надоред ва силкаи навора дар WhatsApp имо падилсаш кунед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон. Toyota Camry ҳастад ки соли 6 2008 соли ки сӯзиши бензини холӣ. объем мотор 2.4 литр коробка автомат саистани мошин мега беҳтарин аст. мошин мотор нав хадовои кадаи кузов тоза коробка автомат мошин мега соза мега перекидка нест. мошин мега европейка салонш мега тоза равнока сафед электропакет кондиционер ҳамачи общим дорад. нашуд ҳуҷҷатҳои мошине ки ягон ҷо дига шуша хеле гуфтагӣ нест. фақат мошин мега без перекидка яъне европейка ҳамин хел наистиян. хоб айни ҳол мошин дар душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 80 та кадоме ки мехарад бо камтар дига арзон мешавад. маълумотҳои иловагиша мега тариқи телефон метиҳад фақат барои одамони харидор не ки одамони аниқ мега тамос гиранд. мошин дар душанбе нархи 80 та бо арзон мешавад. марҳамат дар рақамошон мегафон занг занед барои одамони харидор. дӯстони азиз чӣ мошине ки мехаред дар комментария нависед. мо дар видеои оянда ҷудо када баъри шумо пешкаш мекунем. агар ки имконият бошад навори моро через программи VPN тамошо кунед барои мо хеле муҳим аст ва мо дар хизмати шумо реклама дошта бошед сурат маълумотшо рекнед фурӯш да мегзорем. агар мошини хар бошед дар комментария нависед. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон. ҳастад Daewoo Matiz ҳастад ки чӣ хеле ки дар комментария хоҳиш кардем ки Daewoo Matiz ёбем ина баъри шумо бо нархи арзон. хоб соли 6 1999 ҳастад ки сӯзишвориш бензини холия объем мотораш бениҳоят эконом 0.4 литр коробка механика ҳолати мошин мега нахаду. мошин мега ду балони пеш мегад пачка ду балони ақиб мегад 70%. хоб мошин мега запаскаш пачка бо документош то моҳи декабр электропакет 4 диска салон тоза мошинча мегад общем нахадвай. мошин нархш арзон не ки камтар дига мегад арзон мекунем не ки бисёри бад не камтар дига мегад муомила мекунем. нархи мошин 15 000 сомонӣ ва мошин дар шаҳри душанбеда қарор дорад. камтар дига бо аз 15 000 сомонӣ арзон мешавад. балони пеш пачка балони ақиб 70% общем мошин берасход. дӯстони азиз мо такроран ба шумо фаҳмондем ки шитоби шумо фаҳмед баъд дар ҳами соҳибшон занг занед.
рақамошон мегафон аст, марҳамат тамос гиред. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, мошинои советскӣ аст ки мошине ки хела дасти як одам гаштага аст, дасте ки мешуд фақат барои коргаи давлатӣ ва мошине ки мегӯяд ронанда гаштагӣ аст. ваз 2106 аст ки сайзтани беҳтарине ки солшам агар кӯна бошад мошин мегӯяд тозагай дасти як одам гаштагӣ аст. соли 1977 бензин газ кор мекард, мотор 1.6 литр, коробка механика, сайзтани мошин мегӯяд нахаду аст. айни ҳол мега ака мега Москва мерем, мега сафар дорем, мега ба ҳам хотир пули бледа мега сум дар кори мошина фурӯш дамодиан. ҳолати балони ҳолати кори рад мекунад, салон тоза, мошине ки як даст гаштага ҳолаташ беҳтарин аст. айни ҳол қарор дар шаҳри Хуҷанд ва фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомонӣ ки бо арзонтарам карда метиҳанд. ин ҳамин рақамош наста тисел кор мекунад. ба кадоми шумо ки аз Душанбен, аз Хуҷанд, аз Қурғанин рафта мошина аз пеш бинен, мошина арзон мекунад ва ягон маълумоти иловагӣ хуён фаҳмидан рақамошро тисел гирен. мошина чӣ хеле нархаш 8000 сомонӣ арзонтар мешавад ва мошин дар Хуҷанд. марҳамат бештари маълумот аз соҳибашон. лайкро разанед, навора падлисаш кунед. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. ҳаштум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка серебристи соли 1697 аст ки бензин газ ардаш кор мекунад. мотор 1.8 литр, коробка механика, сайзтани мошин мегӯяд беҳтарин. мошин ҳуҷҷатош яксола ҳаст. хоб мошин мегӯяд 4 диска 4.80%, яксола ҳуҷҷат. хоб танировкаш ягон чи гуфтагӣ нест ва мошин мегӯяд дар Душанбе айни ҳол фурӯхта мешавад бо нархи 52000 сомонӣ ки бо арзонтарам карда метиҳад мега ва вариантҳои алишам ҳаст. вариантҳои алиши мегӯяд фақат ба Corolla диккати ҳамин хел мошино кати алиш мешавад, яъне ба Corolla диккати болои мегӯяд пул метиҳем. нархи мошини яка 52000 сомонӣ арзон мешавад ва дар шаҳри Душанбе рақамошон мегафон. кадоми агар алиши мегӯяд тоқа ба Corolla диккати. марҳамат дигар маълумотҳои пурра аз соҳибашон. дӯстони азиз, шумо агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон фирма, ягон маҳсулот, чӣ намуди ки реклама ки техника ки бошад, марҳамат сурат маълумотша дар WhatsApp иморо кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. то видеои оянда худои нигаҳбон.